озод қаҳоров донишҷӯи курси дуюм аст. Бо интихоб намудани ихтисоси биология ва химия 2 сол мешавад ки дар кафедраи зоология ва физиологияи одаму ҳайвоноти донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров таҳсил дорад. мегӯяд ки бештар ба омӯхтану ҳифзи олами ҳайвоноту набодот шавқ дорад. аз ин хотир дар дарсҳои лабораторияи факултет низ иштироки фаъолона дорад. зеро баробари омӯхтан бо таҷрибагузаронӣ огоҳ шудан аз олами ҳайвонот ва дар амал дидани онҳо барояш хеле писанд аст. дар таътил мо низ ба экскурсия меравем ва аз онҷо онҳоро мо мебинем ва мушоҳида мекунем ки онҳоро мо бо чашм амалӣ мебинем ва онҳоро бо ҳам хубтар меомӯзем ва мисоле ки ба мо ба мавзӯъ моҳӣ аст, моҳиро қурбоқа бошад, қурбоқи парранда бошад, он чизе ки ба мо дар мавзӯъ ҳаст, ҳамаи онҳоро амалӣ иҷро менамоем, тибқи нақша низ амалӣ иҷро мегардонем. дар кафедраи зоология ва физиологияи одаму ҳайвонот 4 лаборатория амал мекунад. дар он ҳангоми таҷрибаомӯзӣ ба донишҷӯён асосан оиди ҳайвоноти лабораторӣ маълумот дода мешавад. бино ба иттилои омӯзгорон ба ин гурӯҳ асосан обхокиҳое ки ба шароити Тоҷикистони шимолӣ мутобиқанд дохил мешаванд, яъне қурбоқа, моҳӣ, харгӯш, кабутар ва дигар ҳайвоноте ки дар минтақаи мо дастрас аст, аз ҷумлаи ҳайвоноти лабораторӣ мебошад. аз ин намуди ҳайвонотҳо дар лабораторияи физиология ҳамчун объекти тадқиқотӣ бештар қурбоқа захира ва нигоҳ дошта мешавад. зеро дар дарсҳои омӯзишӣ омӯзгорон бо гузарондани ташхиси лабораторӣ ба донишҷӯён тамоми узвҳои дохилӣ, сохти анатомӣ ва физиологияи қурбоқаро меомӯзонанд. дар машғулиятҳои лаборатории фанҳои зоология ва физиологияи одаму ҳайвонот мо аз ҳайвонотҳои лабораторӣ ба монанди қурбоқа, яъне обхокиҳое ки дар худи шароити Тоҷикистони шимолӣ ҳастанд, ба монанди қурбоқаи кӯлӣ кадоме ки дар заминҳои шолӣ, дар назди ҳавлиҳо ва ғуки сабз ки дар ҳавлиҳо ёфт мешавад, аз моҳӣ ҳам ҳамчун ҳайвоноти лабораторӣ мо кор мефармоем, аз харгӯш, аз паррандагоне ки дар маҳалли зисти мо вом мехӯранд, аз чунин ҳайвонотҳо мо кор фармуда ба донишҷӯён тамоми узвҳои дохилиро, сохти анатомӣ ва физиологиро мефаҳмонем. таъкид гардид ки аз давраҳои қадим қурбоқа дар тамоми давлатҳои иттиҳоди шӯравӣ дар соҳаи тиб, омӯзиши сохти инсон ҳамчун объекти тадқиқотӣ истифода мешуд. аз ин хотир захираи ин намуди ҳайвони обӣ дар ҳамаи фасли сол дар лабораторияи физиологияи донишгоҳ мавҷуд аст. хоҳ фасли зимистон, хоҳ тира, мо дар лабораторияи физиологӣ мо чиро қурбоқаи кӯлиро захира мекунем, то ки ба шароити имрӯза хеле мувофиқ мебошад ва барои донишҷӯён барои гузарондани корҳои лабораторӣ онҳо бо як шавқу рағбати калон онҳо машғулиятҳои лабораториро иҷро мекунанд. мақсади асосии фаъолият кардани кафедраи зоология ва физиологияи одаму ҳайвонот дар донишгоҳ ин пеш аз ҳама тарбияи ҷавонон ба ҳифзи ҳайвонот ва омӯзонидани олами ҳайвоноту набототи нодир ба ҳисоб меравад. аз ин рӯй ба ҷуз аз дарсҳои лабораторӣ донишҷӯён барои омӯзиш ба тамошои осорхонаи зоологӣ низ ҷалб мешаванд. осорхона дар як гӯшаи кафедра мавҷуд аст ки ҳамсоли донишгоҳ мебошад, яъне таърихи беш аз 90 сола дорад. дар ин ҷо беш аз 1000 намуди экспонати ҳайвонот мавҷуд аст ки дар байни онҳо ҳайвоноти ваҳшӣ, нодир ва лабораторӣ низ нигоҳ дошта мешавад. ҳар моҳ рӯзи охир рӯзи санитарӣ эълон карда шудаги ҳамаи ин мулашҳоро мо бо дороҳои махсус безарар мегардонем. бо даст расидан мумкин нест аст ва мӯр истодан дар ин музей истодан мумкин нест. олами ҳайвоноти Тоҷикистон хеле бой буда дар ҳудуди кишвар 49 намуди моҳӣ, 2 намуди ҷонварӣ дубаҳра, 44 намуди ҳайвоноти хазанда, 10,000 ҳайвони бемӯҳра, 85 намуди ҳайвоноти ширхор ки дар байни онҳо ҳайвоноти нодир чун гӯсфанди маркополо, хангул ва оҳуи хушзоти бухороӣ, ғизол зиндагӣ мекунанд. намояндаҳои зиёди олами ҳайвонот ва рустаниҳои Тоҷикистон ба китоби байналхалқии сурх ҳамчун навъҳои нодир ва ё аз байн рафта истода ки ҳифз ва диққати махсусро талаб менамояд ворид карда шудаанд. аз теъдоди паррандаҳо бошад дар қаламрави кишвар 384 навъи онро вохӯрдан мумкин аст.
аз байни онҳо асосан капки кӯҳӣ хеле маъмул аст ки онро ҳатто дар хонаҳои шаҳр вохӯрдан мумкин аст. капки кӯҳӣ ва ё кеклии ҳамчун паррандаи хушхони хонагӣ нигоҳ дошта мешавад. аз хазандагон морҳои заҳрнок, кобро, мори айнакдор, гурза, моҳи афъӣ ва намуди бисёри морҳои безаҳр вомехӯранд ки шумораи онҳо аз даҳҳо зиёд мебошад. дар дарё ва кӯлҳои миқёси кишвар бошад намудҳои гуногуни моҳӣ аз қабили зағорамоҳӣ, лаққамоҳӣ, гулмоҳӣ, бурутмоҳӣ ва амсоли инҳо низ мавҷуд мебошанд. санаи 24 апрел дар ҷаҳон рӯзи умумиҷаҳонии ҳифзи ҳайвоноти лабораторӣ эълон шудааст. ин сана бо мақсади ҳифз ва нигоҳдошти ҳайвоноти лабораторӣ дар саросари ҷаҳон ҷашн гирифта мешавад. таҳияи гузориши гурӯҳи кори мо низ маҳз ба ин сана бахшида шуд, то ҳисси табиатдӯстии ҷавонон бештар гардида, таваҷҷӯҳи онҳо ба олами ҳайвонот ва ҳифзи онҳо боз ҳам зиёдтар гардад. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Иттилоотии Хабар.